Асомиддин Рекордс тақдим мекунад. ваҳ онна шоу бурд агар ҳамиҷа бигзарум ку мерам як гӯспанда садақа метин дар деҳамон. о ҳамихел мекунам. пирхаре сарумта гуфтум не ман зиндагӣ кардан мехоҳам сарумта гуфтум намехоҳам нахаб мара ман зиндагӣ кардан мехоҳам нахабм мефтум озе мефтум нахабм уй ка бача сарте мара гуфтум зиндагӣ кардан мехоҳам ёрдам тиене дастма гирене мардуме ёрдам тиене потате каш мара гир мара гуфтам гираиша мара гир адихта сарде дасти мара гуфтум охи мурдам намехоҳам сарде дасти мара намераме ман мерафтам ози мебарам иҷои сарде дасти мара намерам сарде ман қаво мерам бачаҳо илтимос биям ин корро накне бачаҳо илтимос накне мефтум ба худо накне ин корро уйте сарте мефтум оннаи соҳиб мара бара мара гиҷо овард ман да умрум дигар қатиш гулят намебурам даф шава дигар намебурам гулят чӣ бало буди чӣ рӯз